Имрӯз 5 апрел аст ва ман Шаҳлои Гулхоҷа тозатарин хабаргузоришҳоро аз студияи Радиои Озодӣ муаррифӣ мекунам. Рӯз ба хайр ва сархати мавзӯи барнома. Роҳ боз шуд. Мақомоти Тоҷикистону Русия ба созиш расиданд ва мусофирон аз нав ба сафар омодагӣ мегиранд. 2420 сум гирифта будем. Ҳозир бо 2450, 60, 70 шуда. Маҳдудият коҳиш ёфт. Бонки миллии Тоҷикистон гуфт, интиқоли то 10 000 доллар ба хориҷа бидуни кушодани суратҳисоб иҷозат аст. Нурмагомедов ва ё Ҳоловей ба ҳамин зудиҳо соҳиби камарбанди қаҳрамони ҷаҳонӣ оид ба муштзании якарба маълум мешавад. Русияву Тоҷикистон ба тавофуқ расиданд, ки ҷадвали парвозҳо бар асоси манфиатҳои ду тараф таҳия шавад. Аммо қабл аз ин мақомоти ҳавоии Душанбеву Москав парвозҳоеро, ки 3 ҳафтаи ахир дар пайи моҷарои ҳавоӣ маҳдуд намуда буданд, барқарор карданд. Чунин созиш дар натиҷаи музокироти ҷонибҳо, ки рӯзи гузашта дар пойтахти Русия оғоз шуд, ба даст омад. Шодмони Ятим ба фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе рафт, то бубинад, ки кадом парвозҳо аллакай анҷом шудаанд. Миёни Душанбеву Москав барои аз саргирии парвозҳо ба истиснои таъхири як парвози Сомон Эйр ба Санкт-Петербург тавофуқ шудааст. Шаби гузашта аз фурудгоҳи Душанбе ширкатҳои русӣ 4 парвоз ва ширкатҳои тоҷикӣ 3 парвоз иҷро кардаанд. Тоҷикистону Русия тавофуқ карданд, ки аз соати 12 шаби 5 апрел тамоми маҳдудияти парвози ҳавопаймоҳоро ба ду самт аз байн мебаранд. Ин тавофуқ рӯзи 4 апрел дар ҷараёни музокироти ҳайатҳои баландпояи ду кишвар дар Москав ҳосил шуд. Таниши ҳавоӣ миёни Душанбеву Москав аз 12 март шурӯъ шуд ва ҳафтаи гузашта ҳар ду ҷониб аксари парвозҳои ҳамдигарро ба кишварҳои худ манъ карданд. Дар миён садҳо нафар, ки аксаран муҳоҷирони корӣ буданд, натавонистанд сари вақт ба Русия ба кори худ баргарданд. Ҳар касе ки ӯ боварӣ бад накард, билетшонро возврат карданд. Касе ки саросимаи бад буд, Жерезини, Бишкек, Алмато, Тошканд пересадка кард, нависем, рафтанд. Субҳи имрӯз даҳҳо нафар, ки чиптаҳои худро бозпас дода буданд, дубора мехариданд, вале гаронтар аз нархе, ки ҳафтаи пеш буд. Мо 2420 сум гирифта будем. Ҳозир бо 2450, 60, 70 шуда. Ҳамин кай буд? Рӯзи парвозаш бояд рӯзи дуюме буд. Рӯзи дуюм да отказ кардам. Пагаш да гуфтам, бием, пули билетона бигирем. Ҳозир омадем, пули билета праги додам. Бо рӯзи 16 мега ҳуя. Музокироти ҳайатҳои баландпояи соҳаи нақлиёту ҳавонавардии Тоҷикистону Русия рӯзи 5 апрел низ дар Москав идома дорад ва дар поёни ин музокирот байни ҷонибҳо санад имзо хоҳад шуд. Созиши ҷонибҳо ин шуд, ки график ё ҷадвали парвозҳо бар асоси манфиатҳои ду тараф таҳия шавад. Шодмони Ятим, Озодӣ, Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯи дигар. Мақомоти Бонки миллии Тоҷикистон мегӯянд, дар низоми интиқоли пул ба хориҷи кишвар тағйирот ворид карда, маҳдудиятро коҳиш доданд. Соли гузашта ин ниҳоди молӣ ба хотири ҷилавгирӣ аз берун шудани маблағи зиёд ба хориҷа маҳдудият ҷорӣ карда буд. Дар натиҷа садҳо нафар дар Тоҷикистон ба мушкил мувоҷеҳ шуданд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ дар ҳамин бора мегӯяд. Бонки миллии Тоҷикистон маҳдудият ё лимити интиқоли маблағ ба хориҷи кишварро коҳиш додааст. Ҳамакнун шаҳрвандони Тоҷикистон ҳақ пайдо карданд, давоми як рӯз ба наздикони худ дар хориҷи кишвар то 87 ҳазор сомонӣ ё муодили 10 ҳазор доллари амрикоӣ маблағ интиқол бидиҳанд. Қаблан тоҷикистониён ҳақ доштанд дар як рӯз ба хешовандони худ дар хориҷи кишвар танҳо то 3 ҳазор доллар маблағ фиристанд. Мақомоти Бонки миллии Тоҷикистон мегӯянд, барои интиқоли аз 10 ҳазор доллар бештар бояд шаҳрвандони Тоҷикистон суратҳисоб боз кунанд. Тағйироти нав дар низоми интиқоли маблағ аз Тоҷикистон ба хориҷи кишвар дар пайи он гирифта мешавад, ки ба қавли масъулини Бонки миллӣ низоми бонкӣ дар Тоҷикистон ба эътидол омадааст. Аз Тоҷикистон ба хориҷ асосан онҳое маблағ мефиристанд, ки наздиконашон дар хориҷ ё таҳсил мекунанд ва ё табобат мегиранд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Агарчи дар гузашта истифода аз захоири оби минтақа боиси баҳсу мухолифатҳои умдаи раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ буд, ҳоло зоҳиран ба як василаи муттаҳидкунанда табдил меёбад. Қазоқистон дар як созишнома ба Тоҷикистон эълон кардааст, ки тарафдори ҳарчи бештар захира шудани об дар обанбори Қайроққум аст. Айни чунин алоқамандиро Ӯзбекистон ҳам нишон додааст. Ин мавзӯъ дар ҷаласаи рӯзи 4 апрел дар Маҷлиси намояндагон низ садо дод. Ҳамасола даҳҳо манзили сокинонро сел хароб карда, гектарҳо замин аз истифода мебароянд. Зарари онро беназоратии каналу ариқҳои обпарто меафзояд. 4 апрел вакилони Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон ба қонуни кишвар дар бораи таъмини бехатарии иншооти гидротехникӣ, яъне обанборҳову каналҳои обгузар ва пойгоҳи обтаъминкуниро баррасӣ карданд. Шукурҷон Зуҳуров, раиси Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, аз вазъи бехатарии каналҳо ва пойгоҳи обтаъминкунӣ дар кишвар шадидан интиқод кард. Аз рӯи тағйироти нав дар қонунгузорӣ ҳамакнун барои риоя накардани меъёрҳои бехатарӣ дар чунин иншоот ҷазо дар ҳаҷми то 150 нишон дод, барои ҳисобҳо ё ҳудуди то 6000 сомонӣ ҷарима таъин гардид. 4 модда пешниҳод карда шудааст. Аввал ин дар бораи ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ оид ба иҷро накардани шарту талаботҳои меъёрҳо ва қоидаҳои таъмини бехатарии иншооти гидротехникӣ. Дуюм ин дар ҳолати пешниҳод накардани эъломияи бехатарии иншооти гидротехникӣ. Сеюм монеъ шудан ба намояндагони хадамоти назорати давлатӣ оид ба бехатарии иншооти гидротехникӣ ба иншоотҳои гидротехникӣ ва чорум пешниҳод накардани маълумот ба мақомоти масъул ё мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба ҳамин масъала. Ба гуфтаи масъулони соҳа, ҳамасола кишварҳои поёноб, хусусан Қазоқистон ва Ӯзбекистон, дар сурати рух додани офатҳои табиӣ дар Тоҷикистон, аз ҷумла селобҳо, ба кишвари мо кӯмакҳои башардӯстона мефиристанд. Тасмим шудааст, аз ин баъд ин кӯмакҳо дар доираи шартнома сурат гирад. Дар назар аст, ин ду кишвар барои нигаҳдории оби баҳри Тоҷик маблағгузорӣ кунанд ва оби ҷамъшудаи баҳри Тоҷик ва дигар обанборҳои Тоҷикистон барои обёрии заминҳои кишоварзии кишварҳои поёноб истифода шавад. Гузориши Шодмони Ятим буд. Зимнан дар баробари рушди ҳамкориҳои кишварҳои минтақа дар бахшҳои мухталиф акнун рӯзноманигорон низ мехоҳанд пайванди дӯстиро мустаҳкамтар кунанд. Дар ин росто Иттифоқи журналистони тоҷик қадами нахустинро гузошт ва ҳозир шуд, ки рӯзноманигорони тоҷикзабони кишварҳои ҳамсояро ба узвият бипазирад. Барои Юсуфӣ дар бораи ин мавзӯъ ҷузъиёти бештар дорад. Иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон дубора журналистони тоҷикзабони хориҷиро сабти ном намуда, рӯзноманигорони навро ба узвият қабул мекунад. Ба ин кор бахши байналмилалии ин созмон машғул мешавад. Барои мо имкон фароҳам омад, ки мо бояд ташкилоти ибтидоии журналистии Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қирғизистонро аз нав эҳё кунем ва ба ҳамин мақсадам мо чанд нафар мутахассис ҳамкасбонамонро даъват кардем. Феълан даъвати журналистони тоҷикзабони Ҷумҳурии Ӯзбекистон шурӯъ шудааст. Мирасрор Аҳроров аз нахустин журналистони хориҷӣ аст, ки ба узвият дар Иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон пазируфта шуд. Ман фикр мекунам, дар Тошканд, ки пойтахти Ҷумҳурии Ӯзбекистони соҳиби истиқлоли мо ҳаст, онҷа як таъсис додани ҳамин гуна як бахши Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ҳам ин ҳам аз падидаҳое ҳаст, ки ин дӯстиву рафоқат, ин меҳру муҳаббат фақат ин риштаҳошо мустаҳкам мекунад, таҳким мебахшад. Ба пешниҳоди Мирасрор Аҳроров аз 71 журналисти тоҷикзабони Ӯзбекистон, Иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон тасмим гирифтааст асноди 23 нафарро ҷиҳати узвият дар ин иттиҳодия мавриди баррасӣ қарор диҳад. На танҳо дар Ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон, балки дар Қазоқистон 7 нафар, масалан дар Қирғизистон 14 нафар дорем, дар Амрико мо 12 нафар журналистон дорем. Ба ҳамин миқдор мо дар ҳудуди 120 нафар Дар федерали Русия дорем, ки аз байнашон фақат 11 нафар қайд шуданд. Ба дунболи як боздиди намояндагони Иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон аз Тошканд дар соли гузашта тасмим шудааст, ки Иттиҳодияи журналистони Узбекистон низ хабарнигорони узбекзабони Тоҷикистонро ба узвияти Иттиҳодияи журналистони он кишвар бипазирад. Барномаро идома медиҳем. Дар Тоҷикистон ҷилди китоби нави луғати русӣ ба тоҷикиро нашр карданд. Муаллифон мегӯянд, фарҳанги мазкур кори тарҷумонҳоро ба маротиб осон хоҳад кард, зеро луғати қаблӣ 33 соли пеш чоп шуда буд. Аммо оё ин китоб ба онҳое, ки мехоҳанд забони тоҷикиро биомӯзанд, дастрас мешавад ё не, ҳамкоронамон аз «Настоящее время» таҳлил намуданд. Муаллифони луғати нави русӣ ба тоҷикӣ мегӯянд, ки заҳмати даҳсолаи онҳо рушди забони тоҷикӣ дар давраи пасошӯравиро дар бар гирифтааст. Дар ин луғат нуфузи калимаҳои хориҷӣ ва арабӣ эҳсос мешавад. Русский язык заимствовал из таджикского языка. Беш аз 300 калимаи тоҷикӣ расман дар забони русӣ қабул шуданд. Мо кӯшиш кардем, ин калимаҳоро низ ба луғати нави русӣ тоҷикӣ ворид намоем. Небольшой таджикско-русский словарь заимствован. Аммо эҳтимол на ҳама хоҳишмандони омӯзиши забони муосири тоҷикӣ имкони дастрас кардани луғати навро хоҳанд дошт. Фарҳанги мазкур ҳамагӣ бо теъдоди 250 нусха нашр шудааст. Мардум интизоранд. Агар китоб ба фурӯш гузошта шавад, харидорони зиёд пайдо мекунад. Феълан дар Тоҷикистон даҳҳо ҳазор афроди русзабон ба сар мебаранд. Дар миёни онҳо тоҷиконе низ кам нестанд, ки дар мактабҳои русӣ таҳсил кардаву забони тоҷикиро танҳо дар сатҳи гуфтугӯӣ медонанд, вале барои омӯзиши мустақилонаи забони тоҷикӣ китобҳои дарсӣ ва луғатҳои зарурӣ мавҷуд нест. Насли ҷавон забонро дар мактабу донишгоҳҳо мехонанд, вале афроди бузургсол танҳо метавонанд ба марказҳои махсуси забономӯзӣ муроҷиат кунанд. Зимнан, ба ҳисоби миёна як дарс ҳудуди 5 доллар арзиш дорад, вале бо ин ҳам пайдо кардани марказҳое, ки забони тоҷикиро ёд бидиҳанд, кори мушкил аст. Дар ин марказҳо маъмулан забонҳои хориҷӣ ба мисли англисиву олмонӣ ва чинӣ пешниҳод мешаванд. Бештари муштариёни мо шаҳрвандони тоҷикистонанд, ки мехоҳанд забони англисиро биомӯзанд, то ин ки дар оянда тавонанд дар хориҷи кишвар таҳсил кунанд. Дар назди донишгоҳҳои Тоҷикистон низ курсҳои махсуси забономӯзӣ амал мекунанд. Дар ин курсҳо асосан кормандони созмонҳои байнулмилалӣ ва донишҷӯёни хориҷӣ забони тоҷикиро меомӯзанд. Аммо мақомот мегӯянд, ки камбуди хоҳишмандон ба он вобаста аст, ки мардум ба омӯзиши забони тоҷикӣ майл надоранд. Сабабаш маълум аст, ки чунки вақти зиёди онҳо дар муҳити оилавӣ мегузарад ва дар ҳамун муҳите, ки аҳолинишин ҳастанд, мисол, узбакзабон ҳастанд, дар ҳамун маҳал зиндагӣ мекунанд, вақти зиёдашон дар ҳамун ҷо сарф мешавад. Бо ҳамин сабаб онҳо ҳамун, чӣ мегӯянд, забони ноби тоҷикиро, мисол, дар сатҳи зарурӣ намедонанд. Тавре эҳсос мешавад, сокинон барои омӯзиши забони тоҷикӣ танбалӣ мекунанд ва ҳукумат низ дар навбати худ барои ҳавасмандии онҳо иқдоме рӯи даст намегирад. Ҳоло хабаре дорем ба дӯстдорони мусобиқаи якҳарбаи бидуни қоида ва ё ба истилоҳи маъруф UFC. Дирӯз дар Ню-Йорк довталабони камарбанди қаҳрамони ҷаҳонӣ то 66 килограмм муайян шуданд. Яке аз онҳо Ҳабиб Нурмагомедов ва дигари Макс Ҳоловей аст. Тафсилотро аз Муъмин Аҳмадӣ мешунавем. Ҳабиб Нурмагомедов ва Макс Ҳоловей барои камарбанди қаҳрамони ҷаҳон дар якҳарбаи UFC 223 дар вазни то 66 килограмм рӯбарӯ хоҳанд шуд. For Max, it's gonna be long night. I respect him. Қаҳрамони пештараи ҷаҳон дар ин вазн, Конор Макгрегор, фаъол нест ва аз ин рӯ тасмими ибтидоӣ ин буд, ки Ҳоловей бо Тони Фергюсон қувваозмоӣ кунад. Аммо ахиран Фергюсон ҷароҳат бардошта, аз сабқат барои камарбанди қаҳрамонии ҷаҳон даст кашид. Рӯзи чоршанбе Нурмагомедов ва Ҳоловей дар толори мусиқӣ ба номи Вилсбурги минтақаи Бруклини Ню-Йорк бо хабарнигорон суҳбат карданд. Дана Вайт, яке аз масъулони ин мусобиқа, бори дигар таъкид кард, ки варзишгари пирӯз дар ин қувваозмоӣ на қаҳрамони муваққат, балки қаҳрамони комилҳуқуқи якҳарбаи UFC 223 дар вазни то 66 килограмм эътироф хоҳад шуд. Champion. One of these guys will be the champion. Period. Хуб, мо ҳам интизор мешавем, ки кадоме аз ин варзишгарон пирӯз меояд. Танҳо умедворем, ки ин муҳорибаи ду муштзани қавӣ бидуни зарар ба саломатии онҳо анҷом шавад. Ба шумо низ тани сиҳат мехоҳем ва сипос, ки то охири барнома моро танҳо нагузоштед. То барномаи фардо, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.